ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чемпиони пешинаи UFC Хабиб Нурмагомедов оиди амакбачаи худ Умар Нурмагомедов фикрашро баён кард. айни замон Умар Нурмагомедов яке аз ҷангварони ҳаматарафаи инкишофёфта дар ҷаҳон аст. муҳорибаи навбатии ӯ расо баъди 3 ҳафта зидди чемпиони пешинаи UFC баргузор мегардад. сафари ӯ дар ин намуди варзиш шакли хеле шавқовар гирифта истодааст ва бешубҳа ғалабаи ӯ дар муҳорибаи навбатӣ ӯро ба сатҳи тамоман дигар мебарорад ва дарҳои элитаи UFC-ро боз мекунад. ӯ аз хурдсолӣ тамрин мекунад, лекин дар шиддат ва фишоре ки тӯли 12 соли охир ӯ қарор дорад ҳайронкунанда аст. танҳо ба пеш бародар навиштааст Хабиб. хотиррасон мекунем ки Умар Нурмагомедовро аллакай рӯзи 25 январ дар турнир UFC 324 муҳориба зидди Дэвисон Фигейредо интизор аст ки ғолиби ин муҳориба яке аз довталабон барои камарбанд шуда метавонад. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. роҳи сафед. топови ҷангори вазни сабук UFC Пэдди гуфт ки ҳайрон намешавад агар ки баъди гейҷи рақиби навбатии ӯ Арманд Сарукян нашавад. баъди шикаст додани гейҷи ягона муҳорибаи маънодор барои ман ин муҳориба зидди топурӣ аст, лекин ҳамзамон мо бояд фаҳмем ки корҳои ӯ чӣ гуна аст. мегӯянд ки корҳои судӣ солҳо метавонад идома диҳад. аҷиб мешавад агар ки баъди гейҷи ба ман топурияро надиҳанд ва ба ҷои ӯ ба ман ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Макс Холлоуэйро диҳанд. аз ҳамин сабаб Арманд ту метавонӣ ки истироҳат кунӣ. баъд Сарукян гӯяд ки ӯ рафта зидди Матеуш Гамро реванш гузаронад ё ин ки бо ягон каси дигар ҷангад, гуфтааст Пимблейд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Пимблейд зидди гейҷи барои камарбанди муваққатии вазни сабук аллакай рӯзи 25 январ дар турнири UFC 324 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. чемпиони пешинаи UFC легендаи UFC Дмитриус Ҷонсон ташкилоти UFC-ро барои ташкил кардани дуюм муҳорибаи Волкановски зидди Лопес танқид кард. лопес аллакай имконият дошт ки барои камарбанд ҷангад. дар якум муҳориба ӯ танҳо як раундро гирифт ва ман фикр мекунам ки ҳама бо ин чиз розианд. александр Волкановски ҳамон муҳорибаро бо бартарии зиёд гирифт. баъд Диего Лопес баромада Жан Силваро шикаст медиҳад. як ғалаба ва боз ӯ соҳиби муҳорибаи унвонӣ шуд. ин корро UFC барои он карданд ки ӯ машҳур аст ё ӯ чиптаҳоро хуб мефурӯшад. шахсан ман намедонам. мо ҳама ин корҳоро барои машҳур будан мекунем ё барои оне ки дар ҳақиқат беҳтарин аст. дар ин ҷо савол пайдо мешавад ки ин варзиш аст. шахсан худи ман доимо мегӯям ки ин аллакай варзиш нест. гап дар он меравад ки онҳо интихоб мекунанд ки кадом ҷангварро пеш баранд. онҳо чунин рафтор мекунанд. мо ана ин ҷангварро пеш мебарем чунки ӯ бозор дорад ва мо бояд дар ин бозор бошем. бозоре ки ҳоло мо савдо кардагӣ нестем. а боқимондааш бошад моро хавотир намекунад. ин кори бад нест, лекин иқрор шавед ва ба ман гӯед ки ҳамаи кор ҳамин гуна аст, гуфтааст Ҷонсон. ва дӯстон, дар ҳақиқат UFC дер боз шуд ки танҳо варзиш нест ва ташкилот ба ҷангварони машҳур ва дурахшон шанси зиёдтар медиҳанд, чӣ гуна ки ба Лопес дуюм маротиба муҳорибаи унвонӣ доданд, дар ҳоле ки дар вазни онҳо ду довталаби бебоғ Мавсар Евлоев ва Лерон Мёрфи ҳастанд. аналитик ва комментатори UFC Чел Сонен боварӣ дорад ки Алекс Перейра шанс дорад ки бузургтарин ҷангвар дар таърих шавад. ман фикр мекунам ки Алекс Перейра агар ба вазни вазнин баромада дар он ҷо пирӯз шуда чемпион шавад, пас ҳамаи баҳсҳо дар ин мавзӯъ маҳкам мешавад. вақте ки мо оиди бузургтарин ҷангвар дар ҳама замон гап мезанем, мо танҳо оиди Алекс Перейра гап мезанем. тамом. ман дар ҳақиқат ҳамин гуна мешуморам. ҳама чизҳое ки дар пушти парда оиди Алекс Перейра ман шунида истодаам, ин он аст ки ӯ нияти ба вазни вазнин баромаданро дорад. агар ки ӯ дар вазни вазнин чемпион шавад, фарқ надорад чемпиони муваққатӣ ё доимӣ. агар ки ӯ ин корро соли 2026 карда тавонад, пас ин кори ӯ яке аз таърихҳои асосӣ дар MMA мешавад, гуфтааст Сонен. ва дӯстон, бояд қайд кард ки дар ҳақиқат вақтҳои охир овозаҳои бисёранд ки Перейра ба вазни вазнин баромадан мехоҳад, лекин ҳоло ягон хабари расмӣ дар ин бора нест. чемпиони пешинаи вазни 61 кг UFC Шон Омэлли гуфт ки дар соли 2026 кариераи худро ба анҷом расонида метавонад.
рост дига ман аллакай барои муҳориба зидди Пётр Ян омода шуда истодаам. Ман мефаҳмам ки набояд ба пушти Сонг Ядонг нигоҳ кунам ва ман ин корро кардагӣ нестам. Ман Сонг Ядонгро ҷиддӣ қабул мекунам. Ӯ ҷангори дар ҳақиқат хатарнок аст. Ӯ дар ҳар дудастони худ зарбаҳои вазнин дорад ва ӯ хеле чолок аст. Ман барои ҷанг зидди ӯ омода шуда истодаам, лекин ҳамчунин барои ҷанг зидди Пётр Ян низ омода шуда истодаам. Пётр медонад ки ин қадами навбатӣ аст. Ман баромада Сонгро шикаст медиҳам ва баъд бо ӯ меҷангам. Соли 2026 хеле ҷолиб мешавад. Ман Сонг Ядонгро шикаст медиҳам, баъд Пётр Янро шикаст медиҳам ва тиҷорати нави ман ба боло меравад ва ман карьераи худро ба анҷом мерасонам. Шояд ки ин охирон соли ман дар UFC мешавад, гуфтааст Омэлли. Ногуфта намонад ки муҳориба байни Шон Омэлли ва Сонг Ядонг дар турнири UFC 324 рӯзи 25 январ баргузор мегардад. ҷангори вазни 61 килограмми UFC Муин Гафуров барои муҳорибаи навбатии худ омодагиҳои ҷиддӣ дида истодааст. Чанд соат пеш Гафуров ана ҳамин акси худро бо ҳамроҳии мураббиаш нашр карда чунин суханҳо навишт: раунди хуб бо мураббиам, маҳкам, барои ҷанг тайёрум, навиштааст Муин. Хотиррасон мекунем ки Муин Гафуров муҳорибаи навбатии худро рӯзи 8 феврал дар турнири UFC Fight Night зидди Якуб Вилкач мегузаронад ва чӣ гуна ки мебинем ӯро барои ин муҳориба мураббии машҳур Ҷон Вуд омода карда истодааст. Ҷон Вуд мураббии чунин ҷангварони машҳур ба монанди Мераб Двалишвили, Вейли Жанг, Назим Садихов, Халил Раунтри ва дигарон аст. Муин Гафуров ду ғалабаи худро дар ташкилоти UFC маҳз бо ҳамин мураббӣ ба даст овардааст ва акнун онҳо барои сеюм ғалаба омода шуда истодаанд ки мо ба онҳо муваффақият орзумандем. Дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.